Гӯшу гӯшмон ки дар ҳамин дунё ки ҳаст, аз ҳамин хотир мо одамои фақира ба назар намегирем. Ва ило агар таърихи паямбароро нигоҳ кунем, ба ҷуз ҳазрати Сулаймон ҳамаи паямбаро фақир буданд. Ҳамаи паямбаро фақир буданд. Ва тамоми нафарҳое ки ҳатто дар гирди паямбароҳам ҷамъ шидану ва ҳазратҳоро кӯмак мекарданд, ҳамаш фақир буданд. Ҳамаш бешароит буданд, беимконият буданд. Ҳазрати Ҷунуниро Худо раҳмат кунад, шояд ҳазрат Ҷунунӣ ҳам ҳамин бигем қад зиёдӣ нашид, ҳамин 300-400 сол пеш ай. Чӣ мега? Мега ба ҳазрат буд доим ҳубби дарвеш, ту чун ақраб зани дарвешро неш. Мега медонӣ ки паямбарат фақира дӯст медошт, тура чӣ дард расида ки фақирҳоро мисли ақраб, мисли каждумвори неш мезанӣ? Чаро? Барои ҳамин яъне муҳаббати фақирам, бародари азиз, барои мо муҳим ай. Вале Иброҳими Адҳама ҳикоя мекунад, мега як кас овард 10 000 дирамш дод. 10 000 дирам дар пеш гузор, гуфт ҳазрат намира бигиру дар ҳаққи ман дуо кун. Ин пули беҳад калон буд. Мега гирифт ҳамта дирамо, бародарои азиз, ӯ тавфиқа биёд, тақворо биёд. Ҳамин хел гирифт, гуфт Худо падару модарта раҳмат кунад. Дар пешам монд, гуфт алфақру фахри, гуфт и фақирӣ фахри май, ту мехоҳӣ ки ҳамин фахри маро бигирӣ? Бигӣ, гуфт молат аз худат. Гуфт ман бо ҳамин унвоне ки дорам, ному фақирай, ман намехоҳам, гуфт и фахр ма, гуфт мақсад буфрӯшам, намехоҳам ки фахр ма бутам. Зеро паямбар мегуфт ки алфуқаро ядхулуна алҷанната қабла алағниё бихамсимиа сана. 500 сол пеш аз нафарҳои молдору пулдор фақирҳо дохили ҷаннат мешаванд. Инҳо 500 сол бигем дар даруни ҷаннат ҳоли маишат доранд, оли молдорои мо дар ҳисобанд, мавриди ҳисобу ҳасаб қарор мегиранд. Асҳобулҷадди маҳбусун, паямбар мегӯяд ҳар нафареро ки дар дунё мо мол додем, мо ӯро беҳисобот дохили ҷаннат карда метавонем. Барои ҳамин аз фақр, бародарои азиз, мо касеро дидем фақир, касеро дидем нодор, тамоман ба чашми ҳақорат нигаҳ накунем. О бародарои азиз, одама шинохта намешавад. Ин одамое ки ҳамин хел бо камбизоатанд, бешароитанд, лекин онҳо бо мартабаву мақом доранд пеши Худованд. Ӯ мегӯяд дар замонҳои паямбар, мегӯяд ҳамин хел нишастагӣ ҳама суҳбат рафтеса буд ки як нафаре бигем бойбобо, аки ба ҳар ҳол бо одами имондор, мега омад, иха нигаҳ кард тарафҳоро ки ҷо нест, фақат паҳлӯ як одами камбағал дар ҷой, ҳамам либосҳои ӯ пури хок, ҳамин хаса, ҳамин хел. Хай ин мардак либосакош бо тозаи олуфта гоз барида бишину, мақсад бо ҳамун ягон ҳамун хас хошокш бо дар либосу мезана, дар дилш мега мера гузарон, гузарон мегаву. Баъд ба ҳамин як дили нохоҳам мега, баъд дар бараки ҳамун шиш ки ҳазрат мегӯяд хел нигоҳш кард бо ҳамун бигем ки нури нубувваташ, гуфт тарсидӣ ки фақрш мегзарад? Вақте и гапа зад, мега мардаки молдора ларза гирифт, гуфт тарсидӣ фақрш мегзарад? Ки ай ҷош хест, гуфт ҳазрат ҳар чи шумо бигин, шумо ҳақ мегин, лекин барои ҳамин беадабӣ кардагим, барои ҳамин мақсад гӯем як гумони нодурусти кардагим, ман аз ҳамин одам узр мехоҳам ва мехоҳам ки нисфи ҳамин мол ма битмушу маро бубахшад. Баъд паямбар гуфт чӣ мегӯй бародарта? Фақира пурсид. Гуфт паямбари нозанин гуфт Аввалан гуфт Аллоҳ бахшидана дӯст медорад, мо бахшидемш. Дуюмш гуфт ман да молш дар кор нест, яке нагирам мол шаву ҳамин хислатҳои ҳамин ман да пайдо шавад. Ман да дар кор нест гуфт молш. Барои ҳамин бародарои азиз ва гиромӣ, ҳақиқатан нафареро ки пайғамбар мегӯяд ман башорати ба ҷаннат метавон, фақире ҳаст ки аз луқмаи ҳалол зиндагиша ба итмом мерасонад, фарзандакоша ба воя мерасонад ва ҳеҷ вақт фақру нодорӣ пеши ибодатша, пеши худотарсиша намегирад. И хел фақира гуфт ҷош росто ҷаннатай. Ду, алмаръату розиу анҳа завҷуҳа. Дуюм, оддӣ када гӯем, агар Саъдулло ай занаш розӣ боша, занаш дар ҷаннатай. Ҳар занеро ки мардакаш аз ӯ розӣ боша, ӯ занак дар ҷаннатай. Мо ҳадисам дорем аз пайғамбари нозанинмон: айюмо имраатин мотат ва завҷуҳа анҳа розин дахалат илҷанна. Кадом зане агар ай дунё гузара, мардакша пурсанд дар зиндагӣ чӣ хел бидед, бага Аллоҳ раҳматаш куна, рост ҷаннат мерав. Мега розигии шавҳар, хоҳарои азиз, да ман муроҷиат дорам, розигии шавҳар на танҳо охират, охиратат ку обод башоратша шунидестай, дар дунё ҳам ту баракатша меёвӣ, дар дунё ҳам ту роҳатша мебинӣ. Худои меҳрубон хизматгорҳоит метан, фарзандоит метан ки болои даст мегардонанд. Агар ба шарте ки ту шавҳарта аз худат розӣ карда бошӣ, лекин агар шавҳара хафа карда бошӣ, Аллоҳи меҳрубон шояд қисосша ҳам дар охират бигира, ҳам дар дунё фарзандоит метан ки ҷон ба ҷаврат мекунанд дар ивази ҳамун беҳурматиёт. Сеюм, валмутасаддиқату бимаҳриҳо. Бин, сеюмаш ки нафаре ки меояд Саъдулло хостгорӣ меяд, духтарак мепурсад ки чӣ хелияй? Саъдулло мега хел бачааки хубай, бачааки нағзай, ай худо метарса, намозоша мехона, ҳеҷ вақт ягон корҳои нодурусту ҳаром надора, хилас бачааки боодобай. Баъд мегӯяд ки хай и хел ки бошад, ман ҳами маҳр мада дар кор нест, дар ивази маҳрум мо ҳамо ҳами хислатҳои неки ҳами бача дар ивази маҳри ман. Мега и занам дар ҷаннатай. Бародарои ман, оли дар Фейсбук хондум, дар Иордания як бача қатъи як духтарак ҳардуш дар мединститут мехондаянд, якдигарро нағз медидаянд. Баъд бача хонаи духтар хостгорӣ меяд, хостгорӣ меяд, мегӯяд ки ана хостгорӣ дар давлатҳои араб, бародарои азиз, бисёр арзишаш баландай. Фақат ва фақат барои як тилловориш қариб 1 кило 2 кило тилло мехарӣ, ба ғайри ӯ қадар маблағҳое ки сарф мекунӣ. Баъд мегӯяд ки чӣ миқдорай маҳрш, чӣ миқдорай? Падари духтар, бародарот, медонед чӣ мегӯяд? Мегӯяд ки ҳамин духтари ман туда маъқулай? Мега маъқулай, ман ҳаминро мегирам, бисёр духтари хушахлоқай. Мега хушахлоқ ки боша, мега дар ивази маҳри ҳами 1 миллион бор бира пайғамбарда салавот бифрист, буд кадӣ биё никоҳ карда метавонад. Нигоҳ када, бира 1 миллион аз рӯи инсоф 1 миллион ҳисоб кун, дар 1 моҳ мехониш, дар 2 моҳ мехониш. Бин, Аллоҳумма салли ало Муҳаммад ва ало оли Муҳаммад, Аллоҳумма салли ало Муҳаммад ва ало оли Муҳаммад, ё кама саллайта ало Иброҳим ва ало оли Иброҳим иннака ҳамидун маҷид. 1 миллион бор бачам бугӯ, маҳри духтари ман ҳамин, биё никоҳ карда биги бира. Бинед, ё Румайсоро қисса мекунанд, мега ки вақте бисёр зани зебо буда, ёхи вақте ҳамин Талҳа мега, ба Талҳа мардаки зебо буда, пулдор будааст, вақте мега мехоҳад ки Румайсоро мега дар чиш дарора никоҳш, баъд меган ки намегира итра, мега мебинем. Меравад пеши Румайсову ҳамун халто да вақт шуда, тилло да халто буд, пеш да як халта ниқра мепартояд, мекунад, мегӯяд: ана тану нафста мебахшӣ манда? Мега не. Як халтаи дига тиллоро мепартояд, мега кифоят мекунад? Мега не. Мега э и ба и мақсад 10та зан мегирӣ, ту чӣ гуфтеса? Зани зебоам буд, модари Анас охи. И тараф ана Талҳаам худаш мардаки бисёр ба обрӯ, ба иззат. Баъд мега чӣ мехоҳӣ, камай? Мега не, ман фақат хоҳишам ҳамине ки ӯ вақт Талҳа имон наёварда буд, дар ивази маҳрам ислома қабул кун ҳамчу шавҳар барои май ту. Бин, Талҳа ислома қабул мекунад, ислома қабул мекунад ва ира мақсад ба занӣ мегирад. Дар ивази маҳрҳошон чӣ чизҳоеро талаб мекарданд? Дигараш, бародарои азиз, нафареро ки пайғамбар башорати ба ҷаннат дод, ӯ ки буд? Ва розиу анҳу абаво. Чорумш, чорум нафаре ки падару модараш розӣ бошад. Касеро падару модараш розӣ бошад, пайғамбар гуфт, инро ман пешакӣ мегӯм ки и дохили ҷаннатае. Панҷум, ва тоибу миназзан, касе ки аз гуноҳҳои кардагиш тавба кард, ин ҳам дохили ҷаннат. Ин панҷ чизе буд, бародарои азиз, ки пайғамбармон пештар гуфт ки инҳо аҳли ҷаннатанд. Агар ман илми ғайб медоштам, лекин иншоаллоҳ ин нафарҳоеро ки мо хондем аз гуфтаи пайғамбари нозанинмон, ҳар касе ки дар и дохил бошад, мо ба ҳамаи аллакай шинос шудем. Ҳақиқатан инҳо дар инҳо нишонаҳои ҷаннатӣ будан аллакай ҳувайдоа. Худои меҳрубон хотимаи ҳамамона ба хайр кунад, имономона бо саломат нигаҳ бидорад. Додари мо Саъдуллоро Худои меҳрубон бозам зиндагии хубу зиндагии нек насиб гардонад ва аҳли ҷамъияти моро Худои меҳрубон қадамотон дар ҳасанот нависад ва ҳамеша дар ин хонадонҳои шумо хурсандиҳову хушиҳоро барқарору бардавом нигаҳ дорад. Аллоҳумма аина ала зикрик ва шукрик ва ҳусни ибодатик. Амин я раббал оламин. Баракат ёбед. Худо нигаҳбонат бошад. Қори ҷон, мехезӣ?